бо дастури сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар доираи амалиёти маданияти шаҳрдорӣ ки бо ташаббуси мақомоти корҳои дохилӣ ҷараён дорад, кормандони шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъияти раёсат дар шаҳри Хуҷанд ва шоҳроҳҳои пайвасткунанда ба маркази маъмурии вилоят бо мақсади бартараф кардани насби ғайриқонунӣ эълони рекламаҳои тарғиботии намудҳои хизматрасонӣ чорабинии мақсаднокии ҳуқуқӣ гузаронда нисбати якчанд соҳибкор барои беиҷозати мақомоти дахлдор ҷойгир кардани реклама ва шиору овезаҳои хусусияти тарғиби кору хизматрасонӣ дошта дар кӯча ва роҳҳои пиёдагард таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ карданд. ҷараёни корбарӣ дар шаҳри Хуҷанд нишон дод, ки меъёрҳои қонунгузорӣ оид ба паҳн кардани рекламаро бисёриҳо риоя намекунанд. Чунин амал боис мешавад, ки намои кӯчаву роҳравҳо аз ҷиҳати тозагиву тартибот коста ва ободияш халал ёбад, ки хилофи маданияти шаҳрдорӣ аст. Инчунин ҷойгиркунии рекламаҳо дар кӯча ва роҳҳои пиёдагард ба иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ низ халал мерасонад. Дар ҷараёни корбарӣ даҳҳо шиору овезаҳои рекламавӣ ва аломатҳои ҳаммонанд, ки беиҷозатнома аз мақомоти дахлдор дар шафати роҳ насб ё гузошта шудааст, ҷамъоварӣ гарда нисбати соҳибонаш барои беиҷозат паҳн кардани реклама дар бораи мол, иҷрои кор ва хизматрасонӣ бо дастрасии талаботи моддаи 548 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуд. Имрӯзҳо ки эълону реклама василаи асосии тарғиби хизматрасонии фурӯши молу маҳсулот гардидааст, бояд дар доираи қонун ва меъёрҳои муқарраршуда анҷом дода шавад, на ин ки ҳар чӣ дилам хост ҳамон бошад. Ба маълумоти шаҳрвандон расонда мешавад, ки ҳангоми қонуншиканӣ дар ин сан ба соҳибкорони инфиродие, ки дар асоси патент фаъолият менамоянд, ба андозаи аз 20 то 30 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, ба шахсони мансабдор аз 50 то 100, ба соҳибкорони инфиродие, ки дар асоси шаҳодатнома фаъолият менамоянд, аз 70 то 100 ва ба шахсони ҳуқуқӣ аз 200 то 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. ҳамзамон дар рафти чорабинии ҳуқуқӣ гурӯҳи корӣ ба риояи меъёрҳои забони давлатӣ ҳангоми номгузории мағоза ва марказҳои хизматрасонӣ таҳии эълону реклама таваҷҷӯҳ ва корбарӣ намуданд, зеро эҳтиром ба забони давлатӣ нишонаи садоқат ба ватан ва ҳифзи ҳуввияти миллӣ мебошад.